расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 61 килограмми UFC дуюм рақами рейтинг Умар Нурмагомедов зидди панҷум рақами рейтинг Сон Гиадонг рӯзи 29 август дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин намур оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Асали паҳлавон аз ширкати Шифофармо ки ин асал 100% табиӣ. Ин асал қувваи мардонагиро қавӣ мекунад, тестостерони худи шуморо барқарор мекунад, хунукзадагиҳо, шамолхӯрдагиҳоро бартараф мекунад ва боз бисёр чанд чизҳои дигарда кӯмак мекунад. Барои заказ кардани асали паҳлавон аз ширкати Шифофармо ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ба ҳама ҷо доставка доранд, ҳам Тоҷикистон, ҳам Русия. Легендаи UFC чемпиони пешина дар ду вазн Ҷон Ҷонс яке аз сабабҳои бохти Ҳамзат Чимаевро гуфт: ростӣ душвор буд дидан ки чӣ гуна Ҳамзат бой дод. Ин чиз барои ман дар ҳақиқат ногаҳонӣ шуд. Лекин Ҳамзат оила, даста ва шахсонеро дорад ки ба ӯ боварӣ доранд ва бо чунин дастгирӣ одам зуд баргашта метавонад. Фикр мекунам ки ҳамаи кор ҳамон вақт тағйир ёфт ки вақте ки Шон ӯро ба замин афтонид. Ҳамзат одат кардагӣ набуд ки касе ӯро ба замин меафтонад ва ӯ аз поён мемонад. Одатан ӯ худаш аз боло меистад. вақте ки ӯ дар замин аз поён монд, ин чиз рӯҳан ба ӯ таъсир расонид. Агар ман дар ҷои Ҳамзат мебудам, ҳозир дар болои тарафҳои сустии худ кор мекардам. Шояд тамринҳои худро барои тобоварӣ тағйир медодам ва бисёртар дар болои ҷуҷитсуи худ кор мекардам, вақте ки ту дар замин аз поён мемонӣ, гуфтааст Ҷонс. Ногуфта намонад ки барои Ҳамзат Чимаев ин аввалин боғ дар карьераи касбиаш шуд ва ӯ дар муҳорибаи хеле принсипиалӣ бой дод ки пеш аз муҳориба Ҳамзат ва Шон ба якдигар бисёр чизҳо гуфта буданд. Ба фикри шумо дӯстон, Ҳамзат ба монанди пешина баргашта ва боз чемпион шуда метавонад ё не? Фикрҳои худро нависед. чемпиони вазни сабук UFC Ҷастин Гейҷи интизори бозгашти чемпиони пешинаи вазни сабук Илия Топурия аст. ман ба ӯ танҳо барор хоҳонам. ӯ хеле ва хеле боистеъдод аст. ӯ малакаҳои хуб дорад то ин ки любой ҷангори вазни сабукро шикаст диҳад. барои ҳамин ман бесаброна муҳорибаи ӯро интизор мешавам, гуфтааст Гейҷи. ва дӯстон, шаби гузашта аввалин аксҳои Топурия баъди аз беморхона баромаданаш пайдо шуданд ки шумо дар рӯи экранҳои худ дида истодаед ва чӣ гуна ки дида мешавад, ӯ зуд барқарор шуда истодааст. бояд қайд кард ки барои Топурия боғ дар ҷанг зидди Ҷастин Гейҷи аввалин боғ дар карьераш шуд ва акнун рекорди касбии Илия Топурия 17-1 аст. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн ва ҳозира комментатор Дэниел Кормие оиди муҳорибаи Ислам Махачев зидди Иен Гери фикрҳои худро баён кард. ислам бешубҳа беҳтарин ҷангвар новобаста аз вазн дар ҷаҳон аст. вақте ки ман мешунавам ки Иен Гери мегӯяд ки ӯро дар чорум раунд фавран шикаст медиҳад, то ин ки ягон кас нагӯяд ки ин нокаути ногаҳонӣ буд, пас ба ман боварии Иен Гери писанд аст. шахсоне ки ба худ боварӣ доранд ба ман писанданд. лекин агар ту ғолиб шавӣ, пас фарқ надорад ки чӣ гуна ту ғолиб шудӣ. тамоман фарқ надорад ки чӣ гуна ту беҳтарин ҷангвари ҷаҳонро шикаст додӣ. ба назари ман иштибоҳ дар он аст ки барои худ мақсад гузорӣ ки чӣ гуна бояд ғолиб шавӣ. танҳо ғалаба ба даст ор тамом, дигар ягон чиз муҳим нест. соли 2026 нишон дод ки ҳамаи кор имконпазир аст. мо дидем ки чӣ гуна Ҷастин Гейҷи ба ҷанг зидди Педи Пимблет баромада ғолиб шуд, дар ҳоле ки ягон кас ба ғалабаи ӯ боварӣ надошт. мо дидем ки чӣ гуна Шон Стрикланд Ҳамзат Чимаевро шикаст дод ки ягон кас ба ӯ ҳатто шанс намедод. мо дидем ки чӣ гуна Карлос Улберг дар вақти муҳориба осеб гирифт, лекин ба ин нигоҳ нокарда Прохаскаро нокаут карда чемпион шуд. ва баъд мо дидем ки чӣ гуна Ҷастин Гейҷи Илия Топурияро шикаст дод ки ягон кас ҳатто як сония боварӣ надоштанд ки ӯ ин корро карда метавонад. агар Иен Гери ин суханҳои худро як сол пеш мегуфт, ба ҳоли ӯ механдиданд, аммо натиҷаи муҳорибаҳои имсоларо ба назар гирем, пас ба суханҳои ӯ бовар накардан душвор аст ки ҳамаи кор ҳамин гуна мешавад. ва медонед аз ҳама шавқовараш дар чист? аз рӯи стил Иен Гери аз ҳама рақиби вазнин барои Ислам дар вазни нимёна аст. Гери қадбаланд аст, дар стойка хеле хуб кор мекунад ва аллакай исбот кард ки аз текдаунҳо худро хуб ҳимоя мекунад. ӯ дар ҳақиқат ҳамаи малакаҳои даркориро дорад то ин ки барои Махачев конкурент шавад ва ин малакаҳои ӯ басанда аст ки бо чемпион дар ду вазн муҳориба гузаронад. ҳозир ҷангварон ба октагон бе ягон тарс мебароянд. фарқ надорад ки рақиб кист, онҳо ба боварӣ барои ғолиб шудан мебароянд ва ин кор дуруст аст, гуфтааст Кармие. худи шумо дӯстон оиди ин суханҳои Дэниел Кармие чӣ фикр доред? фикрҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.